Рахмонова, خواهر президент тоҷикистон эмомалӣ раҳмон шоми 20 июл дар бемористони ҳукуматӣ маъруф ба медгарадок аз олам чашм пӯшидааст. манбаи ин хабар радиои озодӣ гуфт мақомот дар ин бора чизе нагуфтанд, вале чанд манбаъ дар душанбеву данғара хабари марги хоҳари президентро тасдиқ карданд. як манбаъ дар миёни пизишкон ба радиои озодӣ сабаби марги Қурбонгул Раҳмоноваро ба гирифторияш ба бемории коронавирус рабт дод. ӯ гуфт беморияш тасдиқ шуда буд. 10 рӯз дар шифохона хобид. Қурбонгул Раҳмонова ҳамсари Холмумин Сафаров раиси собиқи корхонаи давлатии хоҷагии ҷангал ва шикор буд, ки соли 2012 дар маҳаллаи автовокзали Душанбе дар натиҷаи як суиқасди мусаллаҳона вақте аз масҷид аз намози хуфтан баргаштанаш кушта шуд. бино ба иттилои радиои озодӣ маросими дафни Раҳмонова дар деҳаи Маликоваи ноҳияи Данғара баргузор хоҳад шуд. дар ним моҳи охир Қурбонгул Раҳмонова инак дуюмин нафар аз хешовандони наздики президенти Тоҷикистон аст, ки ҳарчанд мақомот расман инро тасдиқ накарданд, вале ба иттилои манобеи расонаҳо бо гумони гирифторӣ ба бемории коронавирус мефафтанд. рӯзи 5 июл Ӯзбекби Асадуллоева, хушдомани Эмомалӣ Раҳмон, ки бо аломатҳои коронавирус дар клиникаи Мансуров дар Душанбе бистарӣ шуда буд, аз олам чашм пӯшид. дар ҳамин ҳол вазорати тандурустӣ шоми 20 июл хабар дод, ки дар як шабонарӯзи охир дар кишвар 51 ҳолати нави гирифторӣ ба коронавирус сабт шуда 43 нафар шифо ёфтанд ва мутаассифона дар як шабонарӯзи гузашта 2 нафар аз ин беморӣ ҷон бохтанд. вазорат исми қурбониёни нави коронавирусро нашр накардааст, вале дар расонаҳо ва шабакаҳои иҷтимоӣ дар давоми рӯзи 20 июл дар баробари даргузашти дасти кам 4 шахсияти шинохта бо гумони коронавирус хабарон нашр шуда буд.